ассалому алайкум ҳамватанон, хоҳарону бародарон. мо ҳамагон огоҳ ҳастем ки ин рӯзҳо чӣ рӯзҳо аст бар сари тамоми миллат ва ин касалие ки тамоми дунёро фаро гирифтааст, ҳамаи мову шуморо дар ташвиш овардааст. ва ин беморӣ аз ҷониби худованд аст ва иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Бояд ки мо наумед набошем. лекин айни ҳол бинед ки бародарони муҳоҷири мо, хоҳарону модарони муҳоҷири мо дар муҳоҷират дар як вазъияти ногуворе қарор доранд. ҳатто шунидам ки ба як бурда нон зоранд. биёед эй мардуми тоҷик, биёед эй ҳамватанону бародарону хоҳарон, имрӯз ҷои нанг омадааст, ҷои номус омадааст. дасти якдигар бигирем, зеро ки ин пастиҳову баландиҳо гузаро аст. танҳо некии мову шумо мемонад. худо ба шукр мо тоҷикистони азиз дар амн ҳастем. як ватани ободу зебо дорем ва ман умедвор ҳастам ки ва медонам ки мо мардуми сарҷамъем, мардуми меҳмоннавозу меҳмондӯст ҳастем ва метавонем ки ин мушкилиро якҷоягӣ паси сар кунем иншаалло. ва агар дар тоҷикистон бошем, медонем ки гушнаву ташна намешавем, зеро ки ба ҳар як даре ки накӯбем, барои мо ҳар як фарди мусалмони тоҷик метавонад ки як бурда нон ё каме бошад як таом бароимон диҳад. аммо ҳамватанони азизи мо имрӯз дар хориҷ аз кишвар, муҳоҷирони мо мушкилӣ доранд. онҳо ба кӯмаки мову шумо эҳтиёҷ доранд. ризқ аз ҷониби худованд аст. то рӯзе ки инсон зинда аст, ҷон дар бадан дорад, худованд ризқи онро медиҳад. аммо касе ва ё чизеро сабаб мекунад. шояд ки сабаби ризқи онҳо имрӯз мову шумо бошем. бародарони азиз, каме ҳам бошад, биёед дасти ёрӣ дароз кунем барои якдигармон. бисёр як дардовар аст, аламовар аст ки як ҳамватани мо дар он ҷо ранҷ мекашад. ҳар як шахси ватандӯсту миллатдӯст бошад, гумон мекунам ки бетараф наменишинад. ва ман шоҳиди он ҳастам ки рӯзҳое буданд ки беморҳо барои пул бисёр як эҳтиёҷ доштанд ки то як ҷарроҳие кунанд хориҷ аз кишвар. аммо анамон муҳоҷирон буданд ки маблағи калоне ҷамъоварӣ карданду кӯмаки хешро расонданд. ин дунё чарху фалак аст. пас биёед имрӯз мову шумо дастгирӣ кунем онҳоро. эй ҳамватан, эй бародар, эй хоҳар, эй ҳамзабон, то ки як миллати дигар аз мо ибрат бигирад. ва инҷо ҳаст масалан рақамҳои корти бародари азизи мо Оятулло, ва инҷа рақамҳои мобилии дӯсти азизи мо Мансур Нигматов. ва ҳар ки чанд қадаре метавонад саҳми хешро бигзорад ва мо низ бетараф намемонем ва чени анамон як қувват ба тавонои саҳми хешмона мегзаронем. ташаккур мекунем ба он нафароне ки саҳми хешро гузоштанду бетараф нанишастанд. ман фахр мекунам ки вақти миллати ман, ҳамватани ман ба якдигар ёрдам мекунаду кӯмаки хешро мерасонад. ташаккур ба он нафароне, ба он волонтерҳое ки имрӯз саҳми хешро мегузоранду ба ҳар як тоҷики мо, ҳамватани мо каме ҳам бошад кӯмак мекунанд. ин ҳам кори осон нест. ҷони хешро онҳо дар хатар мемонанд. худованд аз ҳамаи мову шумо розӣ бошаду аз ин балоҳо моро дар амн нигаҳ дорад. биёед якҷо бошем, то ки дӯст бошем, якдигар фаҳмӣ дошта бошем ва иттифоқ бошем. худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.